ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Подписчикои азиз, 11 сар буқои падсоз, яъне нав айшир баромадагӣ сементалои Россия. Ино буқо ҳамашон барои баста. Ино майдошон аст, синни солшон аз 7 моҳагӣ сар мешавад то таи 1 солара ҳаст. Калонош суроға шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, лави дарёи Элокозир, Бухора. Ай пеш шурӯъ якта тамошо мекунем. Ино фақат зинда ба зинда савдо мешавад, бе тарозу. Ино паҳн меша, нигоҳ кунед. Иноро фақат парвариши тарбият дар кор мегирем, парвариш мекунем. хурдан саломатиш ягон проблема надорад. Подписчикои азиз, касоне ки буқои Беларусия успед накард ина марамат, инода ҳаракат кунен, харидорӣ кунен. Ҳамид бисёр кас занг зада буд, буқои ала бо омад, хабар ку ина буқои ала омад. Подписчикои азиз, сементалои Россия. сементалои германский бо дига хел мешавад. аку мефаҳмидаги мефаҳмавайша. хурдан саломатиш ягон камбудӣ нест. синни солшона гуфтем. нарху навошон подписчикои азиз, ино 20 000 сомония. И поколени майдашоне. 6 та дига калонш ҳаст. ино майдош 20 000 сомонӣ. боз муомила дорад, муомилаи хушрӯ дорад. буқачаҳоро тамошо кунед. қаду бастшона, паҳмишона, дарозишона, парудошона чӣ хел стойкаҳои базеб дорад. рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. подписчикои азиз, боз инора хушрӯ тамошо кунем. баъд 6тагаи калона мебурорем. инора бисёриё медонанд. имоло аҳл мешаванд. хеле девонагӣ намекунанд. бо загон дабонӣ кунем, бо аҳл меша. ино подписчикои азиз, касоне ки нарха мефаҳманд ва ё медонанд, касоне ки намефаҳманд, подписчикои азиз, дар комментариҳо ҳар хел комментариҳои бад нанависен. илтимос. маъқул нест, тамошо ку, бигзар бирраака. маъқул шид, занг бизан, бо арзон мешавад. айноми канали Маъмур Азия гап занед. муомила карда, арзон карда метиҳад. гапа бисёр намекунем. нархоша гуфтем. подписчикои азиз, адресҳоро гуфтем. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. касида дар кора муроҷиат мекунед. 5 сар хел майда, 6 таи дига аида камтар, калонтар, таи 1 сола. ҳозир ваёшам бироварда нишон метем. як бори дига ай пеш тамошо кунем. як қафошона бинем. чӣ хел базеби хушрӯай. акнун мебурорем, калоноша тамошо мекунем. ина подписчикои азиз, тамошо кунед. акнун калоноша мебурорем. 6 сар калон аст. ино таи 1 сола. 10 моҳа гузаштагӣ. айни хурдан, айни бастаншон айда. барои фарбекунӣ мебандем.
шохдор бешох ҳамаи виброш ҳаст. озибо айпешам якта сёмка мекунем. мана калонош хати майдош хуш шид. калонош маълум айда байншон бо касида чӣ хеле маъқул вибр карда мегирад. манаи калоно манаишам калон ҳейна пешда якта калонш рафт. мана якта калшам будааст. тамошо кунед корпуса стойка паҳмиш миёндарозиш ҳама чизо тамошо иш вообще зур будай бо ози ҳамаш як ҷоя шид калону майда. ҳай бо касида чӣ хеле маъқулай якта калон якта майда карда мегирен ё ин ки калонҳоро ҷудо карда мегирен. хоб нархи новии калоношон 25000 сомонӣ. ай подписчикои азиз боз ҳам муомила дорад, муомилаи хушрӯ дорад подписчикои азиз. нархи мондагира наметавонӣ савдо мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел пародои базеб дорад. мана иш калон, мана иш калонай қатиш истодагиам калон, мана ҳарсашам калон. мана марҳамат. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. телефон ватсап кор мекунад. суроғара гуфтагием нархошон 25000 сомонӣ калонош бо муомила дора, муомилаи хуб мешавад. майдош 20000 сомонӣ боз ҳам арзон мешавад. парода сименталои Россия. подписчикои азиз касе навора то охирша то ҳаминҷаро яъне тамошо кард дар комментариҳо рақами 100 нависем барое ки мо бифаҳмем чанд кас то охирша тамошо кард. баъд ҳатман фикротона нависен ва лайкорам фаромӯш накунед. аз канали мо дур нашавед. наворҳои хуб иншоалло айсупас бисёр меброяд. раҳмат ки бо мо ҳастед. ба диққататон раҳмат. саломат бошед подписчикои азиз.